салом дӯстон, якчанд бозие ки шаби гузашта баргузор шуданд бояд аз мадди назари мо дур намонанд. Рӯзи ҷумъа чанд рақобат доир шуданд ки кӯтоҳ дар бораи онҳо гап мезанем. Бо дастгирии шумо албатта лайк мондан ба ин видео муҳим аст, аммо як нозукии дигар ин ки YouTube наворҳоро медонед чӣ гуна ба дигарон паҳн мекардааст. Агар комментарияҳои зери навор лайки зиёд гирад, барои ҳамин бисёртар шаҳру назари худро нависед ва албатта комментарияи ҳамдигарро лайк монед. Ин як хоҳиши бародарона, боқӣ ба ҳаматон тамошои хуб. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ баргашт ва моро рақобатҳои топ дастҳои интизор аст. МЮ ба меҳмонии Тоттенхем меравад. Манчестер Сити дар майдони худ бо Ньюкасл рақобат мебандад. ПСЖ баъди баргашти Мбаппе бо Тулуза бозӣ дорад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои ҳама ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар Арабистон ҳам чемпионаташон тақрибан баробари чемпионатҳои Аврупоӣ оғоз шуд. Вақте ки дастаи Ал-Наср дар бозии якуми худ дар чемпионати Арабистони Саудӣ шикаст хӯрд, бисёриҳо мегуфтанд ки сабаби асосии ин мағлубият набудани Криштиану Роналдо дар майдон мебошад. Дар бозии дуввум дигар ягон баҳона набуд. Криш дар майдон буд ва дар синни 38 солагиаш чанд финтҳои ҷолиб ҳам нишон дод. Ва аммо ин фиребҳо ба Ал-Наср кӯмак карда натавонистанд. Алтавун бо ҳисоби 2-0 бар Роналдо ва ҳамдастагонаш ғолиб шуд. Наср дар ду бозии аввали чемпионати Арабистони Саудӣ ду мағлубият дорад. Роналдо бедор шав. Бундеслига расман оғоз ёфт ва машинаи олмонӣ корро оғоз кард. Ба кор даромадани ин машина аз кӯшиши дуввум буд. Дар кӯшиши аввал мюнхениҳо дар рақобат барои дарёфти суперҷом шикаст хӯрданд. Харри Кейн дар дебюти худ дар Бундеслига 1 голу 1 ассист ба номаш сабт кард. Ин беҳтар аз Левандовски аст ки дар бозии якумаш бе голу ассист аз майдон берун шуд. Кейн дар дақиқаи 74 гол зада ҳисобро афзун намуд. Рақиби Бавария дастаи Вердер буд. Мюнхениҳо 4 голи беҷавоб ба дарвозаи ин даста заданд. Ғайр аз Кейн дар ин рақобат ҳамчунин Сане дубл кард ва 1 голи дигарро Теле зад. Дар Фаронса дастаи Марсел ба худ наомада истодааст. Дастаи Мец ки имсол ба Лигаи 1 баргашт, қариб буд ки онҳоро шикаст бидиҳад. Ҳатто Абамеянг ҳам кӯмак накард. То дақиқаи 82 ҳисоб 2-1 ба нафи Мец буд ва танҳо дар ин дақиқа Витиня тавонист ҳисобро баробар кунад. Сараввал Марсел дар бозии марҳилаи интихобии Лигаи Чемпионҳо ба бохт дучор шуд. Акнун дар Лигаи 1 ҳам даста наметавонад бозии хуби худро пайдо кунад. Дар Русия дастаи Рубин аввалин ғалабаро дар мавсим ба даст овард. То даври панҷум қазониҳо маззаи ғалабаро намедонистанд ва дар ниҳоят тавонистанд Крилья Советовро бо ҳисоби 2-1 шикаст бидиҳанд. Дастаи ПСЖ гуфтушунидҳоро бо Барселона атрофи харид кардани Ансу Фати оғоз карданд. Бозингари ҷавон метавонад карьерашро дар пойтахти кишвари Фаронса идома бидиҳад. Парижиҳо пас аз он ки Усмон Дембелеро аз таги бинии Барса гирифтанд, ором нашуда мехоҳанд Фатиро ҳам ба сафи худ ҷалб кунанд. Дар ин роҳ парижиҳо рақибони дигар ҳам доранд. Дастои Англия ният карданд ки Фатиро бигиранд. Аз ҷумла Арсенал ва Тоттенхем ду дастаи шаҳри Лондон кайҳост ки ба бозингари мазкур диққат доданд. Пас аз он ки Фати осеб гирифт, мавқеи худро дар ҳайати асосии Каталониё аз даст дод. Фати бояд Мессии нав мешуд, аммо осебҳои пайваста ва ҷиддӣ ӯро ба бозингари тарсончак мубаддал гардонданд. Ансу дигар ба мисли пештара аз фиребҳои олӣ истифода намекард ва бо ҷуръатона дар майдон рақобатро пеш намебурд. Барселона зид нест ки футболбози ҷавонро ба фурӯш монад. Афзалияти ПСЖ бар дастаҳои дигар дар қудрати молиявии даста мебошад. онҳо омода ҳастанд ки суми талабкардаи каталониҳоро пардохт кунанд. Барселона барои ҳамлагари ҷавон мехоҳад 3 миллион евро кор карда 10 миллиони дигар ба ҳайси бонусҳо соҳиб шавад. Яъне ҷамоҷам нархи трансфери Фати метавонад 40 миллион евроро ташкил бидиҳад. Барселона дар масъалаи ҷалб кардани бозингари дастаи Атлетико Жоао Фелиш рушд кардааст. Барселона омода аст ки бо Атлетико гуфтушунидҳоро дар ин бора ба марҳилаи нав барорад. Аҷибии кор дар ин аст ки кор дар ин масъала пас аз он ба дараҷаи нави худ баромад ки Деку ба ҳайси директори нави варзишии Барселона таъин шудани аст. Деку ва Лапорта мехоҳад Мендешро ба Барса наздик кунанд. То ҳамин дам Алеманӣ муқобили наздик шуданҳои Мендеш ба Каталония буд, вале пас аз омадани Деку ва рафтани Алеманӣ клиентони Мендеш ба Барса наздик мешаванд. Инҷо сухан на танҳо дар бораи Феликс меравад, ҳамчунин Жоао Кансело ҳам барои омадан ба Барселона хеле наздик шудааст. Феликс нимаи дуввуми мавсими гузаштаро дар Челси гузаронд. Ӯ дар 16 бозӣ 4 гол зад.
дар сурати рафтан аз Атлетико нимҳиматгари 23 сола танҳо дар ҳайати Барселона бозӣ карда мехоҳад. Атлетико то ҳамин дам барои аз даста ҷавоб додани Феликс ба аренда мехост 16 миллион евро ба даст орад. Акнун бошад мадридиҳо омода ҳастанд ки Феликсро бо шарти дигар ҷавоб диҳанд. Агар дастаи пардохти пурраи маоши Феликсро ба ӯҳда гирад, метавонад ӯро ба аренда гирад. Гуфта мешавад ки барои гузариш ба Барса нимҳиматгари португалӣ омода аст ки маоши худро паст кунад. Ҳаким Зиеш дастаи нави худро дар ниҳояти кор пайдо намуд. Ин клуби Галатасарай аз кишвари Туркия мешавад. Фабрисио хабар медиҳад ки ҷониби Челси кайҳо розигии худро ба ин трансфер дода буд. Мушкилӣ танҳо дар худи Ҳаким Зиеш дида мешуд. Ӯ дар дастаи Ал-Наср аз муоинаи тиббӣ гузашта натавонист. Ҳамчунин хабаре пайдо шуд ки дар Галатасарай ҳам ин футболбоз аз муоинаи духтурон нагузашт, вале ин хабар хеле зуд инкор шуд. Пас аз он ки Рамоно атрофи гузариши Зиеш ба дастаи кишвари Туркия хабар дод, ҳама боварӣ ҳосил карданд ки бозингари марокашӣ барои идомаи карьерааш ба Туркия меравад. Дар ин трансфер ҳамаи чиз омода аст. Танҳо ҳуҷҷатҳо тасдиқ шуда ҷонибҳо расман дар бораи гузариши Зиеш хабар хоҳанд дод. Зиеш бо умедҳои бузург ба Челси омад, вале зери ягон сармураббӣ ва тактика ин футболбоз мавқеи худро дар ҳайати лондониҳо пайдо накард. шаби гузашта Ҳаким ба Истанбул барои ба анҷом расонидани трансфер парвоз кард. Соатҳои наздик хабари расман футболбози Галатасарай шудани Зиешро интизор бошед. ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунон шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.